ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои муҳтарам, обуначиҳои канали Саудо ТВ. Имрӯз 29-07-2026 сол. Бардори азиз, ман хонаҳои Душанберо навор кардастам. Арзонтароша мемонам. Иншоалло ки хоҳишаи ҳаматон кадометон ай Душанбе хона харен, кадометон мисол хоҳиши фаҳмидани нарханаҳои хонаҳои Душанбе дорен. Навора дӯстон сабр кард тамошо кунен. ҳам аз нарх наво бохабар мешавен, ҳам мисол одамое ки хона харен иншоалло ягон хонаи арзон меёвен дӯстон. Баъдан чӣ гуфтанем, кадом метавонад Душанбе хонаҳои фурӯшӣ дорен? Мо дар Душанбеем дӯстон, хонаҳотонро омада арзонтар навор мекунем, дар якчанд сайтҳо рекламагузорӣ мекунем. Худто медонем ки ҳами Саудо ТВ аслан дар YouTube бисёр хона савдо мекунам. Ба майди Инстаграму TikTok нашинед азиз. Лайкҳоро монен, барои реклама дар WhatsApp муроҷиат кунед. Курс дар рӯи экрани шумо муқоиса кунед, суматонро рӯй кунед. Навора дӯстон шуруъ мекунем. Бачакҳои азиз, кадоми шумо дар Москва, Московская област кор мекунед, фаъолият мекунед, бор ҷамъ кардан, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба ширкати Акай Нозим 4 та WhatsApp рӯи экрани шумо ҳозир муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. Агар борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон миян бортона қабул мекунанд, прямо Туркистон. Байни 10-15 рӯз як бор иншоалло ки дӯстон ба Туркистон фура дулан мерава. дӯстои азиза, бор ба киҷо мерава? Прямо Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдат, Бохтар Бахш, Хӯросон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восе Кулоб ва дигар самтҳо низ бор мебарад дӯстон. Марамат ба дили пир ҳамин Саудо ТВ да бовар карден, Акай Нозимда ба дили пир бовар кунед бача азиз. Боротон роӣ кунед, ай Туркистон иншоалло ки қабул мекунад дӯстои азиз. ва дӯстони азиз, кадометон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен. Дураи ватан ҳастен. Саудо ТВ Telegram канал кушодаги бача азиз, силкаш дар ами таги комментара. Ана ҳами Telegram канали Саудо ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. Силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстон, мегзарем ба якумин квартираи фурӯши имрӯзамон. Бардори азиз, ман дар бораи ҳар як хона маълумоти пирра мегум, маълумотҳоро мехонам. Фақат рақамҳои соҳибхонаҳо, телефонҳошон дар рӯи экран монда мешавад, метавонед занг бизанед. ҳамин квартирае ки ман навор кардам, якумин квартира 260 000 сомонаи духонага квартира дар этажи шашум, масоҳати 58 квадрат, назди бозори Сафина, Ленинский район дӯстон. Баъд аз фабрика мешавад ку территорияи поликлиникаи нав. 260 000 58 квадрат духонага дӯстон. Хеле нархҳо редка мешавад. яъне ки аз котлован дӯстон. Мега ки мошин қабул мекунем, кредита метем, лифтҳои замонавӣ мешавад. маркази ноҳияи рӯдакӣ пушти бозори Сафина, ҷойи хубай, сохтмон аз котлован рафтестай. занг бизанем бардоро, фақат аз номи канали мо. дӯстон, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. яъне боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 299 000 сомон. 299 000 духонага дар этажи Соколни дӯстон. яъне ки якм этаж нева минус як дар подвал қарор дорад. 48 квадрат дар Зарафшон. духонага 48 квадрата, техпаспорт дора, ремонт дора, рӯ ба рӯи бозорчаи Зарафшон. хоб 200-300 метр мега боло тарафи ҳавлиҳо. Соколни поёни якум этаж дӯстон азиза, 299 000 сомонӣ. нархи охир шай дӯстон дига арзон намешавад. 299 000, 48 квадрат, ремонти замонавӣ қатӣ. кадометон да лозима марамат, беҳтарин вариант. занг бизанен, успет кинен, бигиринш. дӯстон, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯши имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 295 000 сомонай, як ҳуҷрага квартира дар этажи ҳафтум, масоҳати 43 метри квадратӣ дар политехникум қарор дорад. политехникума медонед дӯстон чӣ хеле ҷоҳаи
беҳад ҷойи ободае. Поёнтар Мардон, болотар Политехникум, Иса Шарора. Хулоса дӯстон нигоҳ кунед, дар чӣ адресаро гӯш кунед. Срочна фурӯшӣ 43 квадрата якхонага духонага кадам мешавад. Доми тайёраи ҳамсояҳо ремонту зиндагӣ дора. Аз Политехникум 5 минута роҳай. Шарора доми 9 этажа хона дар 7 этаж мошин болои пул қабул мекунем. Вариантро мебинем 295 000 сомонӣ. Марамат дӯстон мега ки Политехникум поёнтар Шарора мешавад ку ана ҳамиҷа дӯстон қарор дорад. Лозим боша занг бизанен бигирен бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае ки 360 000 сомонай. Дуҳуҷрага квартира дар этажи якум, масоҳати 42 квадрат метр дар ноҳияи Сино. Яъне ки дар Гипразем қарор дорад. ҳастаи нафаре ки аз Гипразем квартираи тайёр кофтестай. яъне ки нигоҳ кунед кадом ҳолатда қарор дорад. 42 квадрата рақамҳои 6959 да боқӣ монда маълумотро бигирен. дӯстон фикр мекунем ки варианти созай 360 ай кадом тарафи Душанбе чанд квадрат чанд сотих то чанд сомона дар кортунай видеоро стоп кунед, таги компютер нависен. худо хоҳад кадом видеоро роӣ мекуна мо бо далши навор мекунем. хоҳишаи ҳаматон дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунед. дастгирии шумо бо пешравии кори мо дӯстон. ҳамин чӣ қадар лайк падилиса бисёша бо иншоалло ки хонаҳои арзон дар сайт монда мешавад. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, як ҳуҷрага квартира дар этажи чорум, масоҳати 30 квадрат. медонед дар ки ҷое? як ҷои беҳтарини Душанбе дар цирк қарор дорад. территорияи цирк дӯстон медонед ки ҳамин хитон талаботаш беҳад бисёрай. ҳамин 30 квадратай ремонт кардагиай. доми советӣ бачаҳо 400 000 сум мега. ман ка фикр мекунам камтар қиматтарак ай дӯстон. ҳамин хоҳишаи ҳаматон кадомитон мисол хонаҳотон равон мекунен, ҳамин пешакӣ як ҳамун нархотон як придумати соз кунен. баъзе апҳое ҳастае ки дар Русия мақсад кор мекунем, мега 5 сола 6 сола ҳеҷ не ки як кулбача ба худмона бигирем. мақсад охир дӯстон ҳаст одамое ки мисол сум доранд наметавонанд ки фикри мардуме ки маблағшон камтарака бикунем хуб мешавад. ҳамин яка бовар мекунем дӯстон арзанда нест. 30 квадрат 400 000 хеле лозим боша пирсен худтон. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшие ки мақсад бо тариқи кредит дода мешавад. квартираи фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ. ман маълумот метам бо далши дигар квадратҳоам доранд. квадратҳои майда калон ҳархела ҳастай. ҳамие ки ман навор мекунам 348 000 сомонай. як хонага квартира дар этажи сеюм, масоҳати 53 квадрат, ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар Славянский назди Ашанай ку ана ҳамиҷа дӯстон қарор дорад. 53 квадрат метр новостройка, этажи сеюмда, яъне ки ремонт без ремонт коробка. хоб рақамҳои 89-88 боқӣ монда маълумотро бигирем дӯстон. боз якчанд вариантҳои дигар низ ҳастай. квартираҳои мисол квадратҳои майда ва калон дора. оиди овошам ҳамин рақамода занг за маълумоти боқимондаро бигирен. наворои маъқул шиҷоне, агар ки маъқул боша нависен ки беҳтарин видео ҳамин наворда дӯстон лайк бонен, беҳтарин кор мешавад, чунки лайкҳои шумо навороро топ мебарад иншоалло. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. шумо хоҳиш кардем ки айаму Душанбе фақат хонаҳоро бисёртар мо мондем дӯстон, бо далши мемонем. 395 000 сомон гӯшкесен. 395 000 сомон, ду комнатага, этажи 18, масоҳати 44 метри квадратӣ, назди инфексиони балнисада дӯстон қарор дорад. ки поликлиникаи 14, таксиҳои Ҳисор Регара шаҳри Нав, ису пасоси Ӯзбекистони Америка. фурӯшӣ дар доми Масирок пеши инфексиони балниса бо беҳтарин ремонт, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. холодильник, стиральная машина, кондитсионер, телевизор ва дигарҳо. 395 000 сомонӣ ремонтҳои замонавӣ. рақамҳои 1676 занг бизанед дӯстон.
дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. ай саховат, одамое ки занг мезанен, комментария мекунен, марҳамат. 475 000 сомон. як ҳуҷрага квартира дар этажи даҳум масоҳати 41 квадрат, саховат 63 микрорайон. дӯстон, марҳамат. 63 микрорайон, 41 квадрата. як хонага этажи даҳум 41 квадрата. хоб, доми мо 12 этажае. 12 этаж буда, дута лифт дора, хона, перегородка, монтаж, свет, шкатур, дари падет, тирезаҳои берун кадагиай. иҷозати ремонт ва зиндагӣ ҳастай. суруға 63 микрорайон, бари рамашка назди доми пажаркада қарор дорад. хоб, 475 000, 41 квадрат, рақамҳои 52 22. агар ки лозимтон бошад занг зад пурсоншед дӯстон. ма чизе ки буд маълумотҳоро расонам шумода. ва дӯстон, мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар Мардон, беҳтарин ҷо, наздики KFC, Авто 24, наздики Сиёма мол. дӯстон, 460 000 сомон. як хонага квартира дар этажи сеюм масоҳати 35 квадратни метр. рақамҳои 1099 да боқимонда маълумотҳоро занг зад бигиред. 460 не ки ячи нархи соз мондем да. бовар кунед, агар хай бо хитон шабо комментария кунед, ма дигар гап назанам бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. марҳамат дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар этажи панҷум масоҳати 45 метри квадратӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, Ленский район, назди бозори Давлати Зафар. количество комната якта, 45 квадрат, доми 10 этажа. хонаи мо дар этажи панҷум, новостройка, 420, ремонти замонавиқатӣ. боқимонда маълумотҳоро занг зад бигиред дӯстон. дӯстони азиз, навори мо тамом шида. чизе ки буд ҳамаша мондум. ана бо далши бо WhatsApp мегзорам, роҳӣ кунед. ё ки меём ай пеш қонуну қоидааш қатъи навор мекунам, отделни сайтҳода мегзорам. оиди масалан дар WhatsApp муроҷиат кунед. наворда лайк монед, дар канал подписатсия кунед, як коммент кунед, бигӯед ки Саудо ТВ ба пеш. зинда бошем бачаҳо азиз.